модари ман мисли ҳама модарони Кӯҳистон модари бисёр оддиву модари бисёр меҳрубони тоҷикӣ ғами фарзандоша мехӯрад. Оддӣ, коргар ва албатта хушрӯ. ҳар вақте ки ба деҳа мерафтем, махсусан аз замони донишҷӯимон ки меҳмондорӣ дар хонаи мони ё даъвати ҳамкурсону ҳамсабақону ҳамсояҳо оғоз шуда буд. онҳо вақте ки суҳбат мекарданд бо модари ман ва албатта савол медоданд ки маълимаи забон адабиёт ай модари шумо? ба хотире ки ҳама дӯстони ман ва ҳамсабақҳои ман ҳамин чиз ҳайрон мекард ки модари ман бо як бор шунидан метавонад ки мисраҳои шеъриро аз ёд кунад, аз радио, аз телевизион, аз суҳбати касе. модари ман шояд ҳазорҳо мақолу зарбулмасалу панд медонад, ҳазорҳо, ки ҳатто аз пайвандони мо ки дар театр кор мекунанд, оно мегӯянд ки мо аз суҳбати янгаамон баъзе мақолу баъзе зарбулмасалҳоро дар саҳнаҳои театрӣ истифода мебарем. онҳо худашон эҳсос карданд ки модари ман чӣ қадр зиёд медонад ҳамин чизҳоро ва барои сухангӯишу барои фикраша баён кардан ин чизҳо барои ӯ кӯмак мекунанд ва ҳар шунавандае ки бори аввал бо ӯ суҳбат мекунад, ҳамин савол пайдо мешавад дар зеҳнаш ки шояд муаллима аст, шояд муаллимаи забон ва адабиёт аст. вале то замони оиладоршавӣ муҳосиб кор мекардам. ба ҳайси муҳосиб баъди оиладоршавӣ дигар дар хона ба тарбияи фарзандон машғул шуда ва дигар ҳамеша дар хона будам. мо албатта падаромонам эҳтироми зиёд дорем, вале шояд ба хотире ки мо худамон мардуми табиатан дилсӯз ки ҳастем, ба модарамон ким чӣ хел фикр мекунем ки мо муҳаббати зиёдтар дорем. мо дар хона бисёр чизе ки ба падарамон намегуфтем, ба модарамон мегуфтем. дурусттараш бисёр чизҳоро метавонистем ки аз модарамон пурсем, дар ҳоле ки масалан ҳамон чизҳоро шояд аз падарамон пурсида наметавонистем. ман хеле вақт боз фикр мекунам, шояд ҳазор шунавандаи шумо оле ки нафари бисёр мансабдору кабинетдору масалан шояд шӯҳратдорам ҳаст, шояд модараш ҷои кору утоқи кориша надида бошад. ман фикр мекунам ки барои онҳо бисёр шавқовар аст як рӯз агар мо онҳоро даъват кунем, биёянд бибинанд ки мо дар чӣ шароит кор мекунем, масалан биёянд, фикр мекунам ки онҳо рӯҳшон болида мешавад, хурсанд мешаванд. баъзан вақт рӯи мизи кории касе ман акси модараша мебинам, ё дар қайди ҳаёт ҳаст ё нест, масалан аксаша мегузорад. ин барои ман бисёр мақбул аст, бисёр писанд аст. дар кадом гӯшаи дунё ҳастем, онҳо ҳамеша барои мо дуо мекунанд. ман аз замони донишҷӯям ба ёди ман аст ки ҳама меомаданд то назди дарвоза ва як нафар то раҳи калон меомад. ман ҳис мекардам ки вақте ки як автобус аз деҳаи мо меомад ба Душанбе, як автобус субҳи барвақт ва вақте ки аз рӯи калон ки мегузашт, онҷо раҳи тарафи хонаи мо метофт ва ман медидам ки то ҳамон автобус намегузашт, модари ман хона намерафт. ман медидам ин чиза. вақте донишҷӯ будем, падарамон чанд суме ки масалан дошт барои мо медод, барои дар Душанбе он истифода бурдан. вақте модар мо меомад то роҳи калон, бо аз гӯшаи румолаш бо чанд суми қатъ шудаву онҷо ҷамъ шудаву кадом вақт пинҳон кардаву, хуб ӯро бо сӯи мо дароз мекард ки бачам бигира Душанбе да. намегуфтам хуб мо гирифтем аз хона пул, намегӯ бигира бачам дар кор меша. ин корро аз дигарҳо пинҳонӣ мекарданд, ба хотире ки онҳо воқеан бузург ҳастанд, онҳо воқеан дили бисёр бузург доранд ки ҳатто метавонанд худашон чизе нахӯранд, худашон мисли бисёр аз модарони деҳотии мо дар гӯшаи румолшон пули нафақа аст, намедонам пули чӣ аст ҷамъ кунанд ва ба бачаҳошон ё навераҳошон дароз кунанд. баъзе чизакоро навишта будам, чанд сол пештар буд, вале моҳияташ гум нашудааст. ва ҳоле ҳам ки ман ба хона мерам, ҷо навиштам ки модар ҳар вақт ту нонҳои гарми таннуриро ба дастам медиҳӣ ки ба шаҳр биёрам. ман онҳоро дӯст медорам, онҳо бомазаанд ва хонаам то тамомшавии онҳо бӯи ту мекунад. ба деҳа меравем, албатта оча мегӯяд бачам яъне ини гарма бигӣ барҳамро ва маҷбур мекунад ки инуна бигӣ ва мо албатта мегирем, зеро ки аз онҳо воқеан хонаи мо дар як кунҷи шаҳр бӯи деҳа мекунад, бӯи модармон мекунад, бӯи нони танӯрӣ мекунад.
як вақт ман хостам ки камакак харобтар бошад, баъд гуфтам ки бояд нона кам бухӯрӣ, хароб мешӣ. хулоса як ҷоя бо оила рафтем деҳа. Якум коре ки анҷом додем ин шикастани нон буд. бе ягон чи ҳамун нона ман мехӯрдам. баъд ҳамсарам гуфт ки охи хароб мешавӣ. гуфтем нон намехӯрем. ман гуфтам ин нонои очаам бастагӣ аст, ина мехӯрам. онҳое ки модарашон ҳамроҳ нест, бузургтарин чизе ки шояд онҳо интизор ҳастанд, ин боз як бор дидани рӯи ӯ аст. фикр мекунам 1000 нафар шояд намегузорад ки оли ман дурӯғ гӯям ки вақте ки модарашон дар қайди ҳаёт нест ё волидонашон дар қайди ҳаёт нест, бо он шуру шару шавқе ки ба деҳа мерафтанд, дигар бо он шуру шар намераванд. дигар ҳамон интизорие ки интизор мешуде рӯзи истироҳатӣ равӣ ба деҳа равӣ, дигар ҳамон интизорӣ шояд набошад. худи сарҷамии як оила ин воқеан аз баракату аз будани модарои бисёр азиз аст. баъзан мегӯям бачаам бисёр бемеҳр шудааст, намеоӣ ё кам меоӣ. ва хеле ҳаминҷо ман он вақт навишта будам ки на модар, ман ҳар вақт ки ба зиёратат меравам аз гармӣ, оғӯши ту, аз рӯи чун кулчаҳои танӯрӣ гарми ту, аз суҳбату чақчақи ту як дунё гармиву меҳру муҳаббат мегирам ва онро меорам ба шаҳр. ҳар вақти гуселам ба шаҳр ту аз пуштам то роҳи калон меоӣ. медонам ки дуо мехонӣ, худоро зора мекунӣ ки маро нигаҳбон бошад. ман бо баргашта ба пуштам нигоҳ кардан фариштаи нигаҳбонро мебинам, бо рӯймоли сабсафед, бо пичаҳои барфӣ, бо куртаҳои остиндарозу бо ашки бари рӯ ва бо дили пур аз умед аз ман ва аз фарзандони ман. ман ҳис мекунам ки ҳатто замони бемориам вақте ки мефаҳмам ки бачаш омад, худро бисёр хушёру хурсанд мегиранд. шояд ҷойи хоби бемориам дарав ҷамъ мекунанд. ин чизоро ма баъзан вақт эҳсос мекунем ки намехоҳанд нишон диҳанд ки бемор ҳастам. мегӯянд не, бачаам ҳамаш хуб аст. шояд барои модарам ягон осорхона месохтам. шояд дар шаҳр дар як кунҷи як муҷассамаи бисёр тоҷиконаву зебои модари тоҷика мегузоштам ки мардум атрофи он бишинанд, суҳбат кунанд, модарошона бояд биёранд, ба онҳо занг зананд, пурсанд. ҳарчӣ ки агар шояд баъдтар ба фикри манам биёяд ё дар нақша бошад ки анҷом медиҳам, пеши муҳаббати модарон, пеши бузургии модарон шояд ҳеҷ коре набошад. кори бештаре ки ба якрӯза бедорхобиш баробар шавад, шояд мо анҷом дода натавонем. биёед бачаи хуб мешавем, занг мезанем, ҳамроҳмон ҳар ҷо мебаремаш, барояш имкон медиҳем ки ягон ҷо истироҳат кунад, дам бигирад. ҳар чӣ ки аз дасти мо меояд, умедворам ки онро фарзандо барои модарои худ анҷом медиҳанд. барои ҳамаи модарои бисёр азизу арҷуманд ман саломатӣ орзу мекунам, умри дароз орзу мекунам, хушбахт бошанд, ҳеҷ вақт бемор нашаванд. зеро агар як писар дар оила бемор шавад, ӯ як кас бемор аст. агар модар дар оила бемор шавад, ин як оила бемор аст. барои ҳамин орзу мекунам ки модарои бисёр азиз ҳеҷ вақт бемор нашаванд, ҳамеша саломат бошанд.